ва охирин таҳаввулоти Украинаро аз раҳбари бахши Украинӣ дар Радиои Озодӣ Марианна Драч суол мекунем, ки дар сӯҳбати рӯз бо мо ҳамроҳ аст. Министр внутренних дел Украины Арсений Аваков отрапортовал об успешном проведении так называемой антитеррористической операции в Харькове. Задержано около 70 вазири умури дохила Аваков дар бораи анҷоми бо муваффақияти ба истилоҳ амалиёти зидди террористӣ дар Харков гузориш дод. Тақрибан 70 ҷудои талаб боздошт шуда, аз миёни онҳо касе осеб надидааст, вале ходимони милисаи Украина маҷрӯҳ шуданд. ҳукумати Украинаро барои амалҳои ҷудои талабон дар шаҳрҳои Луганск, Донецк ва Харков интиқод мекунанд. дар асл вазъ хеле сангин аст. мегӯянд вазъро аъзои ҳукумат ва ходимони пулис саботаж карданд, вале саволи аслие ки бисёриҳоро дар ташвиш мондааст ин аст ки дар чунин шароит оё элитаҳои сиёсии шарқи кишвар чӣ мавқеъ хоҳанд дошт. ҳукумати Украина вонамуд мекунад ки ҳамаро зери назорат дорад, аммо дар асл вазъ хеле муташанниж аст. Сейчас украинская власть пытается показать, что она контролирует ситуацию, хотя обстановка в регионе остается весьма напряженной. ҷудои талабон тақозо мекунанд ки Украина низоми федерализатсияро бипазирад ва аммо мақомоти кишвар аз ҷумла иҷрокунандаи мақоми президенти кишвар Турчинов Москваро дар дасисабозӣ муттаҳам кардааст. Новая украинская власть сразу же пообещала украинским регионам децентрализацию, то есть не употребляют слово федерализация, а другую концепцию децентрализация. ҳукумати нави Украина бо гурез аз истилоҳи федерализация ба минтақаҳои кишвар мухторият ё децентрализацияро ваъда кардааст. маълум нест ки оё ин ҳарфҳо ба гӯши ҷудоихоҳон мерасад ё не. ҳама медонанд ки даъватҳои федерализатсия аз ҷониби Москав садо медиҳанд ва Кремл ҳам шарм накарда мегӯяд ки барояш мақоми федералии Украина бештар писанд аст. аз ин рӯ бояд гуфт ки ҳоло истилоҳи аслие ки дар фазо мечархад ин федерализатсия небу сепаратизм ё ҷудоиталабӣ ва талошҳои Русия барои таъсиргузорӣ ба ин минтақа аст. Другой государственный язык украинский, потому что в России живет огромная украинская община. Поэтому я думаю, что главное здесь слово не федерализация, а на самом деле сепаратизм и попытки России влиять на регион. 25 май дар Украина интихоботи президентӣ баргузор мешавад, вале то куҷо Марианна рӯйдодҳои шарқи ин кишвар ба ҷараёни интихобот таъсиргузор аст? Выборная кампания идет своим ходом, но безусловно, что она на втором плане по сравнению с событиями, которые происходят сейчас на востоке, на юге Украины и в Крыму. маъракаи интихоботӣ бо роҳи худ идома дорад, вале рӯйдодҳои шарқи кишвар дар мадди авваланд. ҳама номзадҳо бозгардонидани Крим ба Украинаро ваъда медиҳанд ва зоҳиран ин мавзӯъ аз масъалаҳои асосии интихобот шудааст. ин ҳам дар ҳолест ки барои қисми умдаи шаҳрвандон масъалаи аз ин муҳимтар гӯё беҳбуди вазъи иқтисодии онҳост. пешгӯиҳо таскинбахш нестанд. сандуқи байналмилалии пул, иттиҳоди аврупо ва иёлоти муттаҳидаи амрико ба Украина ваъдаи кӯмак карданд, вале ин кишвар ҳоло танҳо интизори кӯмакҳост. маълум аст ки шароити овоздиҳии сокинони Крим душвортар мешавад. комиссиони интихоботӣ дар изҳороти гуфт ки сокинони нимҷазира метавонанд аз қаламрави Крим берун шуда дар овоздиҳӣ иштирок кунанд, вале гумон аст ки ин кор даст диҳад. Жители Крыма фактически должны выехать из полуострова и проголосовать в других частях Украины. Вряд ли это будет возможно. Ташаккур. Марианна Драч, раиси бахши украинии Радиои Озодӣ буд.